Салом алейкум дам ва подписчикои канали Абдуллотиҷи хубе созе бародаронум гап несте одамое ки канали моро дастгирӣ мекунед, подписатсия мекунед ва комментариҳои беҳтарин менависед. Чӣ хеле ки медонед аэропорт амадед вадаем ва дар ин канал нархи навои билет ва вобшим гап хабари аэропорт мешавад. Ҳозир соати 2 шаб дар аэропорт амадед ва ки уже рейси Узбекистон Ташкент сар шудагиай. Баъзеҳош харидан 6 та, баъзеҳош 8 та, ҳар хел харидан. Вобшим ин бегah одамое ки Москва Карши харидаги буданд, бисёриҳоша дар вақти рейс сар наодан. Ҳамин одамое ки баъдан дар ин рейс гирифтанд, аввал Карши гирифтаги буданд. Мақсад билета зиёдтӣ фурӯхтанд. Ай ҳамин сабаб билетошон набаромад, дар рейс намонданд. Бисёриҳошон ташвиш шиданд, барои ҳамун хали ҳолатҳо ҳам мешавад ва ҳамашон Ташкент харидан. Ва одамоеда ки мақсад билет гирифта будем, бо омадем дар рейси обратно дар рейси Ташкент гирифтем, шутоби ки дилшон зур наравад. Ҳолида пеши якан хай гавну мезани якаҷон. Хай подписчикор ягон чӣ намегам ки овоз лайк подписатса гап нестай. Хай душанберам ҳар хелай нархи навош мехарам 21, мехарам 24, 60 дастгоҳшуда. Иншаллоҳ бисбориш хай мегем ки 3000 рублай метавонед дар клиникаҳои территорияи хитон бисборед. бо ягон хабари навшава хабардор мегем через Ӯзбекистон ҳамаи шаҳрош хати рафтестианд. Ай 400 то 1000 рубла, зиёд то 2000 рубла таксиёш мегиранд. Ай аэропорт Жуковский, Шереметьево, Внуково ҳам парвоз мекунад ва ҳар чори аэропортҳо ҷои дихтирсупорӣ доранд. В общем ҳаматон боше паноҳи Аллоҳ, дастгирии шумо, пешравии мо.